ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Рости гап аз дидори шумо хеле шод ҳастам ва шод ҳастам ки айни замон шумо бо мо ҳастед. ҳози ман берун биромадам, берун не аз анамин балконча биромадам ки камакак ҳавора бинам чӣ хелай. баъди поёна мебинам ки ҳамсоя як лали қурут мондай, қурут карда будай. як сол моям карда будем, вале солҳои охир қурут ва тамоман намекунем. ана дӯстони азиз, мехоҳам шуморо данами сатила нишон тиҳам, анами пиёзора нишон тиҳам. у видеои пештара дама нишон дода будам, гуфта будам кӯдако пиёзора сароша кандиян ва хусрам дар анамин сатили кӯҳнае ки мисол ремонт карда будан чизе намедонам ҳавайда мичира шинондиян. яке аз анамин подписчикои мора тарсонд, мутаассифона тарсонд анами пиёз анами сатил, ки гуфт ки ман отписаться кардам, канали шумо безеб, чизои безеб нишон додед, пиёзи безебу ё ин ки сатили безеб. хулоса анами пиёз подписчика тарсонд. дӯстони азиз, иҷада ман мехоҳам шумода як-ду нархи як-ду чиза гап занам. ҳозир хуҷаинам аз магазин омада буд, барои вай гуфтам як-ду чиза нархша шумода фаҳмонам. мақсади ман нархҳои амёра шумода фаҳмонданай. зеро ман дӯст медорам абзора, анан иншоаллора 3 сум гирифтай. баъд анай асала гирифтай. хуҷаинам 13 сомон ами асал. аз анами қутичаода бо ҳаст оби набот ранги асал кадагия, вай деним 3 сомонай. и боша бо гуфтиян асалай 13 сомон анами қаш. ва чӣ хеле медонед ӯзи ки вирусай ва ҳар хел дору тайёр мекунем. барои авай асала истифода мебарем. яна иҷа бинед, иҷа фарш гирифтиян. и фарш ҳаст бозор да 50 сомона ҳастай, ҳаст 40 сомона ҳастай килош. 50 сомонаш и гӯштай, гӯшти говай, 40 сомонаш боша гӯшти мурғай. баъзеҳо ранг мекунанд амура, гӯшти гов гуфта мефурӯшанд килоша. иҷада чака гирифтай. чакаи файзи расул килош 12 сомонай бозори мода, дига ҷода намедонам. а чакаи дига хел бошад 10 сомонай. иҷа боз сев гирифтиян. иҷа сев гирифтиян. сева арзон гирифтиян, рости гап килоша 7 сомон гирифтиян. бисёрам себи хушрӯвай, маззашам нағзай. бо чӣ гӯ, як рӯз пеш аз вай себ гирифта будам, аз анамин лароки пешхона себ гирифтан. бовар кунед, ягон себи хушрӯ набуд, рангеам буд, фақат ки зардаш буд. килош 20 сомон. иҷада барои ифтор ман гуфтам камакак котлет кунам. баъд шумодам нишон диҳам ки мо чӣ хел мекунем котлета. мисол бинед, дута пиёза гӯшта қима мекунӣ, майда мекунӣ, дута пиёза майда мекунӣ чеснокати, баъд нона тар мекунӣ, нони сахтарака камакак дар об тар мекунӣ, мегирӣ дар инҷа мемонӣ. бо анаи фарша ки ҳозир харида будем, ан фарша бо якҷоя мекунем. якҷоя мекунем фарша, дари бо чӣ мекунем, намак, мисол баъд ягон намуд приправа, мурч, чизе ки шумо худтон хоҳед, бо ира ҳамроҳ мекунед. якта тухми дигара болош мезанед, гирифта якҷоя мекунед. мо ҳам хел мекунем дӯстони азиз, ҳар кас ҳар хел мекунад. касе ами котлета ба сухарик мекунад, касе як чизи дига мекунад, ё гӯшти холӣ мекунад. мо иҷада нону ва якҷоя кардем. хуштумани ман аз аввал хел мекунад котлета. ина бинед, иҷа якта тухм ҳамроҳ мекунед. баъд ёра гирифта форма мекунед, чӣ хеле меган, кулла кулла када. ҳозир ман шумода нишон медиҳам. шумо метавонед ки ҳамин намуд котлетҳоро дар духовка пазед, дар буғ пазед мантуқазонда, ё ин ки бирён кунед. ҳар кас баъд худаш метавонад ҳар намуд кунад. хулоса дӯстони азиз, ҳозир ман шумода нишон медиҳам. ай мо чӣ хеле, иҷа телефони ман зарядаш тамом шудааст, ман заряд мондагиму сёмка кардастам. ҳозир ба фикрам мембарад телефоном. кӯдако бозӣ кардаста буданд ба телефон. баъд бо ман ҳозир гирифтам ки ами чира вақте ҳами ифтор тайёр кардан дар ягон ҷи ба навор бигирам. чӣ хеле медонед ҳозир видеои нағзам нест ки ба навор бигирӣ. барои аввай гуфтам амира шумода нишон диҳам. инҷа анам себое ки ҳозир нишон додам,
вай мекунам, тоза мекунам, якчида мегирам. Агар шава куда ягон пирог тайёр мекунем. мехоҳам пироги шарлотка тайёр кунам ки кудако нас мебинанд ки себуш бисёр боша. ягон вақт баъд вайда нишон метим шумода видеода нишон метим вақти шарлотка ки кардем пироги ями себи. хулоса ҳамихе дӯстони азиз, агар ки накардам хай пирог намедонам бо яке шояд ягон компот ё ки чӣ мекунам, ҳамихе мемонам ки кудако бихӯранд. ҳамихе дӯстони азиз, ина инҷа котлетҳои мо ҳамихел форма гирифт. чӣ хеле гуфтум, шумо метавонед ира бирён кунед, метавонед ки дар тафтон дар анамин духовка пазед ё ин ки дар буғ. хулас анамихе котлет омад. иҷа дар наҷа котлетҳои мо тайёр шуд. иҷа дар пиёзу помидора бо ма бирён кардам. ири котлетҳоро якҷоя кардам мулоимтар бия гуфта. баъди бирён кардана иҷа макарон кардестам и барои вайш подливка боре. дӯстони азиз, ман ҳозир мехоҳам шумода як канала нишон диҳам. ин канали яна бинед майя бисёр канали хуб аст. ссилкаша мемонам поёни видеода. ин канала барои чӣ ман нишон додастам? барои бонувони азизе ки дар хона нишастагӣ ҳастанд ва мехоҳанд ки мисол як даромади иловагӣ пайдо кунанд, яъне кор кунанд бо фаберлик. майя ин дар бораи яъне каналаш дар бораи кор бо фаберликай, мисол фирмаи косметикӣ дар инҷа бисёр ба духтаро ба бонувони мо маслиҳатҳо метиҳад. марҳамат каналаш дроед касоне ки кор кардан мехоҳед, касоне ки мехоҳед ки аз анами маҳсулоти косметикӣ дархост кунед, анами каналда дромада бинеду гапзанон кунед. иҷа да дӯстони азиз, чӣ хеле як подписчики мо пурсида буд, ман пироги творожниро нишон дода будам чанд видео пеш. ҳавай як подписчик пурсида буд, хоҳиш карда буд бори дигар нишон диҳед. ҳара ҳозир ман ҳавая шумода нишон метам. иҷа якта тухма имрӯз дода кардестам, якта сливочное масло. шумо метавонед 2 тухм 3 тухм андозед, ӯ кори шумо. баъд намихе творог. ин творог барои начинкаи болошай. ӯ тухма катия намон масла ха орд якҷоя карда тамом, дигар ҳичи намеандозед. якҷоя орд карда анамихе мешакед, хамир анамихе меша. бинед ранги орд меша. дӯстони азиз, орда мо ҳамихе ба чашм нигоҳ карда то анамихе сухой омаданша орда мо чӣ мекунем? мешакем. иҷа начинкаша бинед дӯстони азиз, якта тухм мерава, як стакан сахарни пудра мерава, баъд вай мерава творог мерава. ҳамаямира якҷоя мекунем. ана бинед ин ҳамо хамире ки ҳозир мо карда будем ордак. бор дигар такрор мекунам, якта дари хамир чӣ рафтагиай? тухм рафтагиай. шумо метавонед 2 тухм андозед, якта сливочное масло андозед, як стакан сахарни пудра, баъд орд. ҳамаямира якҷоя мекунед дастон катӣ. анамихе хамир анамихе ордак мешава. ба хамира 2 тақсим мекунед. 2 тақсим ки кардед, як қисмша меандозед анамихе дар духовка. ида намак, разрыхлитель ягон чӣ намеандозед. подписчики азиз, шумо да бори дигар ман мефаҳмонам. ана иҷа бинед анамихе туғрӣ мекунед ҳамаша ҷобаҷо. баъд аз болои анами вай аз болои ҳами ана начинкара мерезед. уҷа разрыхлитель мондагӣ буд. дӯстони азиз, ӯ разрыхлитель барои ин хамири ин набуд, ӯ разрыхлитель барои дигачи буд. мо бо дигачи пухтпаз кардестем. ҳаваяй ана начинкара ки рехтем, қисми дигаре ки буд, ами қисми хамире ки монда буд, ҳавая ай болои ами начинка бо анамхе ами тарз кати мерезем. иҷа да духтари ма шоколадне гуфта буд, бибиш бо ними дигаша какао кати якҷоя карда ами орда. шумо камака какао андозед, мешава шоколадне. ана бинед дӯстони азиз, видеои пешинама бинед бо пурратар осонак ман амира нишон додагиам ами пирога тарзи тайёр карданаш. ина орча ки якҷоя кардед, дар тафдон мепазед дар анамин 150-160 градуста
میپزید. انا اینجا پیروکی ما تیار شد. اینا میتونید هر طرز خودتون ببرید و روچید. خلاصه جای هم تورک ده میتوانید که مربا کنید. بسیار هم با مزه میاد. من از این تورک ده با مرباگیش دوست میدارم. در مرباگیش تخم سخن پودره هیچی نمیاندازی، فقط نچینکش هم مربا را میشه که بالای همین خمیر میده و تمام. بعد از بالاش با دیگه خمیرشه یک جای میکنی. اینجا باشه اینه تورکش کتیه. نبینه یک طرف شکلات نوی اومده، یک طرف دیگرش باشه انا میخه سفید. خلاصه باوری دارم که فهمیدنم پد پیشکی ما که درباره همین پیروگ پرسیده بود. اینجا بینید اینجا ده انمی پیروگ ما انا میخه اومد. شما اگر خواهید که کلونی وای بیایه میتوانید همین محصولات را کمک بسیار تره گرفته کنید، ولی برای خوردن برای خونه نمی قدرش نغزه بسای. ببینید هم ریزونک خوش رو میایه، هم ملایمک میایه، بسیار هم چیزی خوش رو میایه. همی پیروگی نغز میایه، پچینکی نغز میایه، ما پچینک میگه میره.